салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Тарзи пухтани мурғи яклух дар тафтон бо равиши хеле осон ва сода ва чун ҳамеша дастурҳои Кулчақанд осон ва бедарди сар ҳастанд. Ва дар ифтор ҳам метавонед пешниҳоди азизон кунед ва ин тарзи мурғ барои дастархонҳои меҳмониву маъракаҳо ҳам бисёр муфид аст. Хуб, шурӯъ мекунем. Ба мо остини ошпазӣ лозим аст. Мурғро дохили остини ошпазӣ мекунем ва намаку адвия мекунем. Намаку адвия вобаста ба хоҳиши худатон ва мегузорем ним соат намак бихӯрад. Баъдан ба он равған майонез карда хуб омехта мекунем ва дохили остини ошпазӣ сабзавот мекунем. Метавонед сабзавот ҳам илова накунед, вале сабзавот ҳам хеле хуб мепазад ва барои канори мурғ бисёр муфид аст. Сабзавот ҳам дилхоҳ ва ба муддати 1.5 соат дар ҳарорати 180 дараҷа дохили тафтон мекунем. То ин замон дастархонамонро ором медиҳем, салатаро омода мекунем ва барои канораш ман биринҷ омода кардам. Дастури биринҷ дар саҳфа ҳаст ва дӯстони азиз, сабзавоте ки дар паҳлӯи мурғ пухта шудааст. Бубинед дӯстон, мурғи мо чӣ хел хуб пухта шудааст ва он сабзавоте ки буд дар канори мурғ ҳам мечинем. Ва барои якум хомшӯрбо кардам. Дастури хомшӯрбо ҳам дӯстон дар сафҳа ҳаст, метавонед бубинед ва нӯши ҷон дӯстони азиз ва Рамазон муборак бошад.